курси имрӯза доллар ба тоҷикӣ 1 доллараш 11 сомон мешавад. ма аи сайт 5 доллара 4 сент кор кардагим, яъне аи сайт 60 сомони тоҷикӣ кор кардагим. салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз видео дар бораи як сайти беҳтарин меравад ки дар дунё дар ҷои якум ест. имрӯз аз ин сайт рубл, доллар не, аммо мо биткоин кор мекунем. кадоме ки медонад биткоин дар дунё дар ҷои якум истад. курси имрӯза биткоин ба рубл, як биткоин 3 миллион 200 ҳазор рубли русӣ меистад. ба тоҷикӣ бошад як биткоин 481 ҳазор сомони тоҷикӣ мешавад. дар ин сайт регистратсия кардан хеле осон, аммо силкаи оригинал сайта дар описания ва дар комментария мемонам ки ихели сайту да Play Market бисёре да ягон машиник нағалтем бо. вақте ки через силка дар омаден сайта листат кунен, Google Play нависагия дар омада через Google Play оригинал сайтча установид карда регистратсия кунед. ин сайт обичный браузере ки шумо дар ин ҷо метавонед Instagram, Одноклассник, YouTube любой сайт дароен, аммо шумо аз ин сайт метавонед пул кор кунед. вақте ки регистратсия карден главни сайт ҳамин хелие. дар поёни ин сурати браузер ки мебинед ба он ки дар омадед, дар ин ҷо CryptoTab Dashboard нависагӣ шудааст. ба он дароед ва камтар ба поён равед. дар ин ҷо мебинед выключить нависагӣ. ба ин зер кунед. ин галочкае ки мебинед инро бурда дар ин ҷо туғрӣ карда, яъне капча аст. капчаро монед, сайт ба кор медарояд. баъди капчаро мондан майнинг кор мекунад. шумо танҳо 3 соат пас дар омада инро гирён кунед. танҳо 10 секунд вақтро мегирад. ин сайт ягон интернети шуморо намегирад. ҳатто интернет шумо ҳам куштагӣ бошад, ин сайт кор мекунад. чихеле ки мебинед дар ман 10691 сатош аст. сатош ин копейки биткоин аст. чихеле ки дар химон дирам аст ва сомонӣ. ман аз ин сайт дубор 50 сент, яъне 1 доллар гирифтам ва дар байни 3 рӯз аллакай дар ман 4 доллара 50 сент ҷамъ шудааст. барои пулро гирифтан дар поён вивести биткоин нависта шудааст. ба он дароед. шумо метавонед пулро дар пер кошелок гиред, аммо чихел медароем ба пер кошелок. ба пер кошелок дар омадем, ба биткоин медароем. дар ин ҷо пополнит баланс нависта шудааст, ба он медароем. ба мо силка медиҳад, силкае ки мо дар он сайт монда подтвердид мекунем пул дар пер кошелоки мо мегузарад. силкаро копировать мекунем. вақте ки копировать кардем, дар поён хонед ки минималка дар пер кошелок 0005 биткоин гузашта метавонад. агар ки дар шоти баланс 0005 биткоин набоша, шумо подтвердид накунед ки пул намегузарад. танҳо 005 биткоин бошад, баъд мегузарад. вақте копировать кардем, ба ин сайт дар омада, дар ин ҷо ки мебинед ман як силка дорам, ин аз дигар кошелок аст ва дар ин ҷо добавид мекунем, добавид кошелок ва шумо метавонед боз дар ин ҷо пер кошелокро добавид кунед ва дар ин ҷо пулатонро нависед, яъне 0005 биткоин. ҳамин қадар пул дар пер кошелок мегузарад. вақте ки адрес кошелокатонро мондед, пулро мондед, ба поён рафта дар ин ҷо капчаро мемонед ва вивести средства мекунед. дар ин ҷо пул аз 1 рӯз то 5 рӯз мегузарад. агар шахсоне ки бихоҳанд депозит кунанд, дар ин ҷо мебинед икси нависагӣ, ба он медароем ва больше бустов нависта шудааст, ба он медароем ва дар ин ҷо ҳамаи скорсош нависта шудааст, аз 1 моҳ то 12 моҳ, аз 2x то 15x. агар ки шумо яктаи инро подключат кардед, сайтатон дувайной севайной бисёр кор мекунад. просто 10 секунд вақтро мегирад. 3 соат пас дар омада дар ин ҷо капча пайдо мешавад. капчаро монед, тамом сайт автоматически кор мекунад бесплатно. чихеле ки мебинед аз ман дар 3 рӯз 10691 сатош ҷамъ шудааст. 50000 сатош шавад ман дар пер кошелок мегирам. балки ман пештар дар дигар кошелок гирифта будам, дар он кошелок аз 1000 сатош гирифта метавонед. вақте ки через силка дар омаден, установид карден, инам хеле браузера. ягон ҷои нофаҳмогӣ надора, просто дароен, установид кунен. главни экран ҳам хеле. дар поён сурати браузера дароен, CryptoTab Dashboard дароен. 3 соат пас дар ин ҷо капча пайдо мешавад. капчаро монед, тамом метавонед интернетро бикшен. танҳо 10 секунд вақт мегирад ки амира подключат кунен, тамом.
дар байни 11714 сатош, яъне $4.53 ҷамъ шудааст. бародаро, айдар дига ягон сайти беҳтарин барои биткоин намеёем. Просто 10 секунд вақта мегира барои падкулчат карданаш тамом. шахсоне ки мехоҳанд без платна кор кунанд, ссилка дар описанӣ ва дар комментария монда шудааст ва пул дар балансит ҳамин хел ҷамъ шидан мегирад. марҳамат, даромада установид кунен, регистрация кунен, без платна пул кор кунен 10 секунд пас фаромӯш накунен ки падкулчит кунен. То боздид, сайтҳои нав интизор шавем.